имрӯз дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гранд Слам Тошкан 2021 5 варзишгари тоҷик дар вазнҳои 73-81 килограмм байни мардон ва 63 килограмм байни занон барои татамӣ баромаданд. Аз миёни ҷудокорони кишвар Ҳақназар Назаров натиҷаи хубтар нишон дод. Ҷузъиёти бештар дар гузориш. Дар рӯзи дуюми мусобиқаи Тошканд Гранд Слам 2021 сабқатҳои вазни 73-81 кило миёни мардон ва 63-70 килограмм миёни бонувон сурат гирифтанд. Дар вазни 73 килограмм варзишгари тоҷик Сомон Маҳмадбеков аз Тоҷикистон намояндагӣ кард. Сомон дар даври якум озод буд. Дар даври дуюм бо Евгений Прокопчук аз Россия ҳунар озмуд. Варзишгари рус дар ин набард бо гирифтани 2 вазари ғалаба ба даст овард. ҳамчунин дар рӯзи дуюми Тошканд Гранд Слам 2021 дар вазни 63 кило миёни бонувон варзишгарбонуи тоҷик Шоҳида Қаландарова дар даври дуюм аз намояндаи Корея Хан Ҳи-ҷу шикаст хӯрд. Дар вазни 81 кило нахуст Акмал Муродов ҳунарнамоӣ нишон дод. Дар даври аввал Акмал бо Дидор Ҳамза аз Қазоқистон нерӯ санҷида мағлуб шуд. Варзишгари қазоқ 2 вазари дарёфт кард. паҳлавони дигари тоҷик Ҳақназар Назаров дар вазни 81 кило бо Георгий Шеразадашвили гурҷӣ нерӯ санҷид. Дар ин майдондорӣ Ҳақназар аз худ маҳорати баланд нишон дод. Дар вақти асосии рақобат ҳарду варзишгар як вазаригӣ кор карданд. Дар дақиқаҳои тиллоӣ бошад Ҳақназар тавонист боз як вазарии дигар ба даст оварда бо имтиёзи иппон пирӯз шавад. Дар даври дуюм Ҳақназар бо варзишгари 24-солаи румыниягӣ Марсел Серча ба татамӣ баромад. Дар ин нерӯсанҷӣ Ҳақназар нахуст як вазари кор кард, сипас бо як усули зебо ҳарифашро ба тахта пӯш зада бо имтиёзи иппон ғолибият ба даст овард ва ба даври ҳаштяк ниҳоӣ баромад. Дар ин марҳила рақиби Ҳақназар қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2015 дорандаи медали биринҷии бозиҳои Олимпии Рио ва медали тиллои Мастерс Нагасе Таканори ҷопонӣ маҳсуб меёфт. мутаассифона зури бозуи варзишгари тоҷик бар ин ҳарифаш нарасид ва Ҳақназар ҳаққи иштирок дар марҳилаи баъдиро аз даст дод. 7 март дар доираи мусобиқоти мазкур рақобатҳо дар вазни 90 то 100 ва ҷамъи 100 килограмм сурат мегиранд. Дар ин рӯз Комроншоҳ Устопириён Амирҷони Насимҷон дар вазни 90 килограмм, Саидҷалол Саидов, Мансур Раҳмон дар вазни то 100 кило ва Темур Раҳимову Шакармамад Мирмамадов дар категорияи ҷамъи 100 кило ба майдон мебароянд. ҷараёни қуввасанҷиҳоро шумо метавонед мустақиман тариқи телевизиони варзиш тамошо намоед.